Please drop. Please drop. равшани Кулоб оҳиста оҳиста ба маҷрои бозиҳои худ бармегардад. маҳз футболбозони ин даста дар даври дахум тавонистанд ки ба як пирӯзие ноил шаванд ки он арзандаи таъриф ҳам ҳаст. ҳарчанд дар баробари ин даста Кӯктош дар майдони худ бозӣ мекард, вале футболбозони шаҳри Кулоб тавонистанд ки бо як бозии зебояшон нишон диҳанд ки онҳо хеле хуб дар майдон ҳунарнамоӣ карда метавонанд. ду зарбаи Ҳасан Рустамов дар ин ҷо хеле ин зарбае ки ҳоло мо шумо мебинем бисёр олӣ буд ва Шорух Қирғизбоев дарвозабони дастаи Кӯктош хуб маҳорат нишон дод ва ин тӯбро баргаронид. аммо дар ҳуҷуме ки Аваз Камчинов дар дақиқаи 43 онро бо гол анҷом дод, аллакай Шорух Қирғизбоев наметавонист ки пешроҳи ин ҳуҷумро бигирад ва ба бахти футболбозони дастаи равшани Кулоб инҷо як ҳуҷуми хеле хубро Абдураҳмон Нозимов тӯбро ба Аваз Камчинов партофт ва Аваз Камчинов бе ҳамто ин тӯбро вориди тӯри дарвоза кард. Футболбозони дастаи равшани Кулоб боз як ҳуҷуми дигарро хеле моҳирона анҷом доданд. Дақиқаи 59 буд, қисми дуюм ва Ҳасан Рустамов голи худро ҳам ба нишон расонид ки ҳоло мо шумо дӯстони гиромӣ ин тӯбро мебинем. Бисёр олӣ боз инҷо ҳамон рақами 8 дастаи равшан хеле моҳирона Абдураҳмон Нозимов тӯбро ба сӯи дарвоза зад. дақиқаи 61 аст. Амирҷон Сафаров ҳам дар чемпионати имсолии мамлакат голи аввалини худро дар айди дастаи Кӯктош ба самар расонд. Ин дақиқаи 61 буд. Инҷо бисёр ҳам партоби хуб олӣ иҷро карда шуд ва Амирҷон Сафаров пеш аз ҳама ба тӯб расид ва тӯбро вориди дарвозаи дастаи равшан кард. Рустам Ризоев маҷбур буд ки тӯбро аз дарвозааш гирад. Дигар ҳуҷумҳои пай дар паи футболбозони дастаи Кӯктош ба чашм мерасиданд. ҳарчанд ҳамлаҳо хеле ҳам хатарнок буданд, вале имрӯз Рустам Ризоев дарвозабони кордидаи чолок ва ҳамчунин яке аз беҳтарин дарвозабонҳои кишварамон тавонист ки инҷо дар муқобили Кӯктош хуб истодагарӣ кунад ва дӯстони гиромӣ инҷо Алиҷонов аз дастаи Кӯктош дар дақиқаи 78 бо корти сурх аз майдон ронда шуд. Албатта ин қазияро Федератсияи футболи Тоҷикистон боз мавриди баррасӣ хоҳад кард, чунки аз мушоҳидаҳо бармеояд ки инҷо шояд ғалат дода шуда бошад. Як ҳуҷуми дигар ва ин ҳуҷуми аз ҳуҷумҳои охирини дастаи Кӯктош буд ки дурудароз давом кард ва футболбозони дастаи Кӯктош натавонистанд ин бартариро бо гол анҷом диҳанд. ҳоло бубинед ин ҳуҷумро ки чӣ гуна суръат гирифт ва чӣ гуна Суроб Раҳмонов буд. Инҷо легионерҳои дастаи Кӯктош ҳам имрӯз худро хуб нишон дода натавонистанд. Нозимов ҳоло боз як бор дигар метавонист ҳисобро 3-1 кунад. Аммо инҷо дарвозабон Шорух Қирғизбоев маҳорати олии 100% худро бори дигар нишон дод. Ба ҳамин тартиб дастаи равшани Кулоб дар сафар 3 имтиёзи ниҳоят заруриро ба даст овард. ҳоло бубинед боз инҷа он зарбаҳое ки Рустам Ризоев баргарондааст манзури мо мешаванд. беҳуда бешубҳа қаҳрамони ин вохӯрӣ ҳамин Рустам Ризоев буд ки ба дастаи равшан 3 имтиёзи гаронбаҳоро овард.